салому алайкум бародарҷонаи азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳату саломат ҳастед. ҳама каса хуш омадед ба сомонаи мо, яъне сомонаи дӯстии халқҳо. ҳазор раҳмат калом бародарҷонон барои дастгиритон. баъри шумо 3 сар моли элитаи маҳаллии тоҷикии худро пешкаш мекунем. моли рақами 1, моли рақами 2, моли рақами 3. ин дута якҷоя савдо мешавад, нархошон якҷоя мешавад ва кабудча нархаш бо камтарак дига мешавад. бародарҷонон, моли рақами 3 мешавад, моли рақами 2 мешавад. нера гуфтем ки моли рақами 1 мешавад. ин тоқа савдо мешавад. касе ҳар сешам бигира якҷоя идам савдо мекунем. ахборотои молора гуфта мегузарем. тахминан 2 солаанд бародаро. 2 солаи пир шидаги нестанд, таи 2 солаанд. ягон дандони калонам ана мебуруранд. барои эмда бастан, барои тул гирифтан беҳад молои аҷоиби хушранд. бародарҷон, тамошо кунед. пасу пеши ҳамаи ҷои молора, дурозиш, бариш, по панҷаш бародарҷон ба ҳазу молора. нархи не моли кабуд 12000 ай, муомила доставка дорад. моли рақами 1 мешавад. номеро мегзорам 04759090. касе метавона хоҳишмандон мо дар ноҳияи кӯшониён савхози файзари ҷамоати якум метавонем биен ай наздик моро тамошо кунем. моли рақами 2 тамошо кунем мола бародаро. по панҷадор, пеш, қафо, пушт. ана молои оянда дора бародаро. моли рақами 2, моли рақами 3. тарғел. баличкои тарғел марҳамат. тарғел суроғ мекунем. ин ошно як тарғели дига. моли аҷоиб ғелид. нархи моло боша иддаташ 11500 муомила доставка тамоми гӯшаву канори вилояти Хатлон. моли рақами 1 12000 муомила дорад, доставка дорад. моли рақами 2 11500 муомила доставка дорад. моли рақами 3 11500 муомила дорад, доставка дорад. хоҳишмандо я борга рақамон 04759090. дар номеро WhatsApp ҳам дорем, метавонем ки муроҷиат кунем. баъри шумо нам хеле молои элитаи маҳаллии супера пешкаш мекунем. дар канал обуна шавед бародаро, то кай наворои ояндаи мо хабардор шавед.